додгоҳи дар Шветсия рӯзи 7 июн як шаҳрванди Ӯзбекистон Раҳмат Оқиловро ба ҳукми зиндони абад маҳкум кард. Ӯ дар қатли 5 нафар дар Стокҳолм дар соли гузашта айбдор шуд. Додгоҳи ноиявии Стокҳолм дар ҳукми худ гуфт, дар баробари чандин ҷиноятҳо Оқилов дар терроризм аз рӯи қатли 5 нафар гунаҳгор эълон мешавад. ҷазо ҳукми зиндони абадро дар назар мегирад. Оқилов дар мурофиа эътироф кард, ки рӯзи 7 апрели соли 2017 савори мошини боркаш аз роҳи пиёдагард дар маркази пойтахти Шветсия ҳаракат карда 3 шаҳрванди ин кишвар, аз ҷумла як тифли 11-сола марди бритониёӣ ва як зани белгиягиро ба қатл расонд. 10 нафари дигар дар ин ҳодиса маҷрӯҳ шуданд. Дар ҷараёни мурофиае, ки 3 моҳ ва дар шароити сахти амниятӣ идома кард, беш аз 100 нафар, аз ҷумла шоҳидону осебдидаҳо ва наздикони онҳо баёнот доданд. Мурофиа моҳи феврал шурӯъ шуда, рӯзи 7 июн ба анҷом расид. Оқилови 40-сола ва муҳоҷире, ки дархости паноҳандагиаш рад шудааст, танҳо гумонбар ва айбдоршаванда буд. Ӯ дар додгоҳ гуфт, ба он хотир бо мошин аз болои раҳгузарҳо ҳаракат кард, ки мехост Шветсияро водор кунад, то аз муборизаи зидди гурӯҳи давлати исломӣ даст кашад. Айбдоркунанда барои ин муттаҳами 39-сола, ки ба гуноҳаш эътироф кардааст, ҳабси абад талаб намуд. То ба ҳол ҳеҷ гурӯҳе масъулияти ҳамлаи Стокҳолмро ба ӯҳда нагирифтааст, аммо як таҳқиқоти муштараки бахшҳои тоҷикӣ ва ӯзбекии Радиои Озодӣ ва шабакаи хабарии Шветсия ТТ маълум кард, ки Оқилов қабл аз ҳамлаи Стокҳолм, ҳангоми он ва баъдан ҳам бо шумори аз ҷангҷӯёни тоҷики узви гурӯҳи давлати исломӣ дар тамос будааст. Вазири умури дохилии Тоҷикистон Рамазон Раимзода ба Радиои Озодӣ гуфт, ки мақомоти Шветсия бо Душанбе дар робита ба гумонбарони тоҷики узви давлати исломӣ, ки бо Оқилов иртибот доштанд, ҳеҷ тамосе нагирифтанд.